17 سپتامبر президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Шевченкои ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе бинои нави Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки бинои маъмурӣ аз 9 ошона ва таҳхона иборат буда, дар он ҳуҷраҳои корӣ, роҳбарият, раёсату шуъбаҳои дастгоҳи марказӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ дар соҳаи муҳити зист ва дигар ташкилоту муассисаҳои зерсохтори кумита, ки қаблан дар дигар ҷойҳо фаъолият доштанд, ҷойгир карда шудааст. аснои боздид аз шароит ва имконоти муҳайё гардида дар иншооти тозабунёд президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд доданд. дар маркази нави рақамикунонӣ ва инноватсионӣ, ки дар ошёнаи якуми бинои тозабунёди маъмурии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир шудааст, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо барномаи рақамикунонии муҳити зист, ки бо истифода аз зеҳни сунъӣ идора карда мешавад, шинос шуда, бо як гурӯҳ мутахассисони соҳа суҳбати самимию созанда доир намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз мутахассисони ҷавон даъват намуданд, ки аз шароиту имкониятҳои мусоид самаранок истифода бурда ба нафъи давлату миллати хеш содиқона хизмат намоянд. дар маркази номбурда ҳамзамон бахши рақамикунонӣ, мониторинги сабзиши дарахтон, назорати партовгоҳҳо, вазъи обу ҳаво, муайяннамоии мавзеи ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшаванда бо истифода аз аксҳои моҳворавӣ ва дигар бахшҳо ҷой дода шуда, барномасозону мутахассисони бо таҷриба дар маркази мазкур ба кор ҷалб гардиданд. ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар маркази рақамикунонӣ ва инноватсионӣ толори махсус ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти замонавӣ ташкил карда шудааст ва бо истифода аз он мутахассисони бо таҷриба ва сармутахассисони соҳавии кумита зимни баргузории амалиёти гуногуни назорати давлатӣ ва дар ҳолатҳои зарурӣ ба нозирони минтақаҳои гуногуни кишвар ба таври фосилавӣ тавсияву машваратҳо медиҳанд. иттилоъ дода шуд, ки дар бинои маъмурӣ 92 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ бо 150 ҷой, ошхона, китобхона, бойгонии кумита, 2 толори конфронсӣ, таҳхона барои нақлиёти хизматӣ ва 100 панели офтобӣ бо иқтидори 70 киловатт-соат мавҷуд мебошад. бинои нави Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд шуда, дар корҳои сохтмонӣ маҳсулоти баландсифати ватанӣ аз қабили сангҳои серанит, гранит, мармар ва кошинҳои сафолӣ истифода шудааст. корҳои сохтмонӣ соли 2022 оғоз ёфта, фармоишгари бунёди иншоот Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва паймонкори асосии ширкати ватании ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мақсад мебошад. сохтмони бинои маъмурӣ аз ҳисоби маблағҳои махсуси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. гирду атрофи бино чароғон карда шуда, дарахтҳои ҳамешасабз ва гулҳои мавсимӣ шинонда шудааст. ифтитоҳи бинои хуштарҳу замонавии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзанда ба кормандони соҳаи муҳити зист дар рӯзҳои таҷлил аз 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон номида шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз коргарону масъулони ин бахш даъват намуданд, ки бо истифода аз шароиту имкониятҳои муҳайё гардида тамоми кӯшиш ва талоши хешро баҳри таъмини беҳдошти муҳити зист дар кишвар равона созанд. дар навбати худ кормандони соҳаи муҳити зисти кишвар барои ғамхорӣ ва дастгириҳои пайваста ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосу қадрдонии амиқи хешро иброз доштанд.